Салом алейкум, мухлисони гиромӣ ва мухлисони Павлония. Ана имрӯз мо видеоро бо забони тоҷикӣ навор кардесем, яъне ки бисёри мухлисо, подписчико илтимос карданд ки ягон видео бо забони тоҷикӣ барорем, барои ин ки барои онҳо фаҳмо шаванд, ягон информатсия бо забони тоҷикӣ бигиранд. Ана имрӯз мо дар бораи се нави Павлония Шантон FT-M1 гап мезанем. пеш аз шурӯъ кардани ин мавзӯъ гуфтанӣ ҳастам, ки Павлония дар Тоҷикистон ҳастай, яъне ки дар шаҳри Панҷакент, дар ҷамоати деҳоти Саразм, дар деҳаи Янашгоҳ. Гуфтанӣ ҳастем, ки касе дар ниҳолои Павлония, кӯчати Павлония, қаламчаи Павлония ҳастай, дар номерои дар поён ҳастай, дар описание ҳастай. Бо гуфтанӣ ҳастем, ки барои поддержка каналомонро подписатсия кунем, лайк монем, поддержка кунем. Акнун шурӯъ мекунем. Айни замон дар Тоҷикистон се намуди асосӣ, яъне ки сортҳои гибрид дар Тоҷикистон ҳастанд, яъне ки дар мо FT-M1 Шантон. Акнун дар бораи Шантон гап занем. Сорти Шантон яке сортҳои беҳтарини бақувват ҳисоб мешавад. Дарозшавиш дар як сол максимум 1 метр сар карда то 7 метра меравад. Ин вобаста аз нигоҳбинӣ аст. Вақтиша дору шавитӣ, вақтиша об шавитӣ, ин зиёда мешавад. Бо ин сорти Шантон халадостойкӣ аст, яъне ки 27 градуста дошт метавад хунукӣ дар, яъне ки хунук намезанад. Акнун дар бораи M1 гап занем. Ин ҳам сорти беҳтарини бақувват ҳисоб мешавад. Ин ҳам халадостойкӣ аст, яъне ки хунук намезанад. Дарозшавиш чем Шантон зиёдтар аст, яъне ки Шантон то 5 то 7 метра баравад, M1 аз ин зиёдтар мешавад. Максимум 8-9 меравад баъди технический срез. Бо дар бораи технически дига видеода гап мезанем. Бо видео ҳастай дига дар узбекӣ гап загиём, ки бо дальнейшем мешавад. Дар бораи сорти FT гап занем. Ин ҳам сорти хеле хуби беҳтарин ҳисоб мешавад. Дарозшавиш чени M1 аст, яъне ки ҳардушон баробар аст қариб. Инам халадостойкӣ аст, яъне ки основной разницаи M1 ку FT ин дар гӯлш ҳастад, яъне ки FT гӯл намекунад, 3 сол гӯл намекунад, M1 якум солда уже гӯл мекунад. Ин ҳамин основной отличияш аст. Дар бораи дарозшавиш ҳардуш қариб ки як аст, яъне ки ҳардушам нигоҳбиниш хуб бошад, вақтиша об шавитӣ, вақтиша дору шавитӣ, максимум 8-9 даже хай камш 5-6 мешавад. Ин ҳамаша вобаста аз агротехника аст, яъне ки вақтиша об шавитӣ, вақтиша. Боз як бор дига салом алейкум бародаро ва подписчикони гиромӣ. Дар охири видео гуфтанӣ ҳастам, ки видеое ки шумо дидем дар Тоҷикистон аст, дар шаҳри Панҷакент, дар ҷамоати деҳоти Саразм аст. Касе дар информатсия дар бораи Павлония чӣ хел шинондан, кӯчаташа кай мешинонад, қаламчара чӣ тавре мешинонад, дар бораи агротехникаи Павлония информатсия дар кор аст. Телефон номеромо ҳастай, яъне ки WhatsApp, Imo, Viber, Telegram ҳамаш ҳастай. Занг занед. Чизе ки медонем шуморо мегем, яъне ки информатсия метем. Бо касе ки дар қаламчаи Павлония, ниҳолои Павлония, кӯчатаи Павлония дар кор аст, занг занед. Любой точкаи Тоҷикистон, Панҷакент мерасонем. Дар охири видео гуфтанӣ ҳастам, ки бизнеси Павлония хеле хуб аст, яъне ки даромадаш соз аст. Касе ки заминои 1 гектар 2 гектар дорад, обязательно Павлония бишинонед, ки даромадаш соз аст. Ҳатто медонед, ки як куби Павлония бозии 5000 сомонро ташкил мешавад. Масалан гуфтем, ки шумо дар 2 дарахти Павлония дар 1 квадрат зиёд, яъне 1 куб зиёд материал мегиред, яъне ки шумо 5000 даромад мекунед. Хай худто мондагии чизоша ҳисоб кунед. Гуфтанӣ ҳастам, ки даромадаш соз аст. Видеода лайк бизукаен, подписатсия кунед. Касе ки навай дар канали мо, ин вақт видеои бо забони тоҷикӣ мешавад. Лайк бизукаен, подписатсия кунед, поддержка кунед.
раҳмат барои просмотр.